Федератсияи таҷмав дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди шаҳри Душанберо оид ба санъати муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ миёни наврасон ва ҷавонон баргузор намуд. ҷамъи 300 тан варзишгарро толори 55 ҷимкамбад истиқбол гирифт. Рақобатҳо миёни 3 сину сол 10-11, 12-13 ва 14-15 сола сипарӣ гардид. мақсади баргузории ин мусобиқа ин дарёфти чеҳраҳои нав, таҷрибаи бачаҳо хеле боз зиёд шаванд ва ҳамчунин малакаи онҳоро зиёд кунем, ҳамчунин ҳайати дастбарои интихоби беҳтаринҳои онҳо барои ҳайати дастаи мунтахаб. хеле ки мо медонем имсол чемпионати ҷаҳон байни наврасон баргузор мегардад ва мо то он вақт якчанд мусобиқаҳо байни наврасон мегузаронем, балки ҷидо намоем беҳтаринҳоро. Данис Ҷураев яке аз наврасоне аст ки чанде пеш қадамҳои нахустини худро ба толори варзишӣ ниҳода аз музаффариятҳояш истиқбол мекунад. Ман Ҷураев Данис дар мусобиқаи имрӯза 3 ҳариф доштам. Дуташро мағлуб карда ва дар даври финалӣ мағлуб шуда ҷои дуюмро гирифта, мехоҳам дар даври дигар ҷои якумро гирам. Фарҳод Муртазоев, раиси Федератсияи шаҳрии муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ арз намуд, ки наврасонро мебояд аз хурдӣ ба ҳашкунҷа баровард, то ба ҳашамати он одат намоянд. Ҳамчунин гуфта шуд, ки ҷавононро мебояд ҳамқадами истиқлол бошанду аз имкониятҳои ҷойдоштаи ин замон истифода баранд. ёдовар мешавем, ки сабқатҳо дар вазнҳои 40, 44, 48, 52, 57, 62, 67 ва 72 килограмм таи 2 рӯз сурат гирифта, барои бархе вориди ҳашкунҷа шудан таҷрибаи наверо мемонду, дигаре бошад аз рекорди навбатиаш истиқбол мегирифт. Абубакр Ғафуров, ки аз ин пас зери вазни 67 килограмм баромад мекунад, маротибаи даҳум мешавад, ки пай ҳам аз ҳашкунҷа даст боло берун меояд. Дар ҷамъбаст беҳтаринҳоро қадрдонӣ намуданд. ғолибони 8 вазн муайян гардида медалҳои деринтизори худро ба гардан овехтанду акнун тайёрии худро ба чемпионати дар пеш истода мебинанд.